оё худи ҳамин энергияи офтобӣ ва панелҳои он барои истифодабарандагон зарар дорад? магнитҳои таъсири манфӣ мерасондагӣ надорад панелҳои он. чӣ манбаъҳои хуб дорад ҳамин технологияи офтобӣ барои хонаводаҳо, махсусан дар шароити Тоҷикистон, ки 70% он дар кӯҳистон зиндагӣ мекунад? Чӣ чизи хубо метавонад ба бор биёрад? Панелҳои офтобӣ бошад, умуман ягон хел зарар надорад. чун овозҳое ҳаст ки гӯё ино майдони магнитӣ эҷод мекунанд ва зарарҳо доранд ва метавонад ба узви хонавода, махсусан кӯдакон зарар дошта бошад. Агар худи нерӯи офтобро гирем, ба инсон таъсири хуб дорад. салому вақт бахайр. Умедвор ҳастам ҳамагӣ хубу сеҳату солиму бардам ҳастед. Тасаввур кунед ки дар деҳа зиндагӣ мекунед, барқ зуд қатъ мешавад, шумо обро аз роҳи дур меоред ва барои гарм кардани он ҳезуми зиёд масраф мекунед, ё ҳангоми хондани китоб, тайёр кардани дарс барқ хомӯш мешавад ва мушкилиҳои ба ҳамин монанд. Ба фикрам шумо тасаввур кардед. мо имрӯз на дар бораи лимит ё барқ ё тарофаҳои барқӣ суҳбат мекунем. Мо имрӯз дар бораи энергияи офтобӣ суҳбат мекунем ва ин подкаст ном дорад «Включи солнце», ки аз студияи ёртаҷаи тақдими шумо мегардад. Ва ҳамсуҳбати ман ҳастанд Диловар Маъмуров, директори иҷроияи Ассотсиатсияи манбаъҳои барқароршавандаи энергетикӣ. Ба барнома хуш омадед. Ташаккури зиёд дарер барои даъват. ба назари шумо оё рӯшноии доимӣ дар кӯчаҳо бо истифода аз панелҳои офтобӣ метавонад ба коҳиши ҷиноятҳои кӯчагӣ дар диҳот ва шаҳрҳо таъсир расонад? Оё вобаста ба ин мисолҳо ҳастанд? Шумо чӣ назар доред? бале, таъсири мусбии худро ин мерасонад. Агар мисоли оддӣ гирем, ду намуди чароғакҳоро агар ба назар гирем, ин яке аз он. Бо барқи шаҳрӣ агар гирем, дуюмаш ин панелҳои офтобӣ. Чӣ беҳбудӣ дорад ҳарди онҳо? Барои таъмин намудани рӯшноии кӯча, деҳот ё ки шаҳр гирем, ба мо лозим аст ки агар насби чароғакҳои оддиро гирем, ба мо кашидани хати барқ лозим аст. Ин чӣ хеле медонем, барои насб кардани чароғакҳо ба мо мисоли оддӣ гирем, агар чӣ лозим аст барои насб кардани чароғакҳои равшанидиҳӣ? Якум дараҷа барқ. Масофае ки мо барқро таъмин мекунем то он кӯча дароз бошад, чӣ хеле мо медонем, масрафи зиёд талаб мекунад. Чароғакҳои офтобӣ бошад, ба мо танҳо лозим аст ки сутунҳои бетонӣ бошад, кифоягӣ мекунад. Дар он ҷо мо панелҳои офтобиро насб карда, чароғакро насб мекунем, он пурра шабона ба мо равшанӣ таъмин мекунад. Ҷиҳати бехатарӣ бошад, мисоли оддӣ гуфта метавонем ки барои он ки ҷинояткор, дузд агар амали худро содир кардан хоҳад, ҳамавақт дар вақти торикӣ мекунад. Вақте ки кӯчаи шумо бо равшанӣ таъмин бошад, дар он ҳолат он дӯст аз содир намудани ин ҷиноят дасткашӣ карданаш мумкин аст. Ин бо статистика мушоҳида кардан мумкин аст ки ин таъсири худро мерасонад равшанӣ. бо пешрафти замон бисёре аз инсон ҳастанд ки дар хонаҳои худ дар деҳот бошад, дар ҳар ҷое ки мо зиндагӣ мекунем, камераҳои мушоҳидавӣ насб мекунанд, то ҳамеша зери назорат дошта бошанд ҳамон хонаашон ё кӯчаашон ё роҳашонро. То чӣ андоза ҳамин энергияи офтобӣ барои кор кардани 24-саатаи ҳамон камераҳо мусоидат мекунад ва фикри шумо чӣ аст дар ин мавзӯъ? Сабаби нашр кардани камераи мушоҳидавӣ он аст ки он бояд 24 соат бо барқ таъмин бошад ва дар деҳот, бисёр деҳотҳо мушкилии барқ ҳаст. Барое ки таъмин кунем 24 соат бо барқ, мо агар аз панелҳои офтобӣ истифода барем, хело мушкилии моро осон мекунад. Яъне дар давоми рӯз он аз офтоб энергия ҷамъ карда, захира карда ба аккумулятор, шумо пурра метавонед 24 соат он энергияро барои сабт кардани видео истифода баред. яъне кифоят мекунад давоми 24 соат, ин иқтидорро дорад. Айни замон дастгоҳҳои офтобӣ хело зиёд ҳастанд ва чӣ қадар энергияе ки ба шумо лозим аст, шумо метавонед миқдори аккумуляторҳоро зиёд кунеду захираи худро зиёд кунед. На танҳо барои камера, барои истифодабарии телевизор ё
دیهی برای اینها هم استفاده برده میتونید. شما از تلویزیون و کامera اینجا دوار شده وقتی برای دیگر کارها میشود استفاده کند. اما چون که در اول همین پادکست یا دوار شدیم، یک از مشکلی ها یعنی دسترسی به آب گرم است در دیهات، مخصوصا برای زنها. همین انرژی آفتابی تا کجا مشکلی آنها را آسان کرده میتواند و آیا امکان دارد که ما از طریق انرژی آفتابی آب گرم کنیم؟ استفاده نیروی آفتاب دو نمود می شود. این یکی از آنها استفاده نیروی آفتاب تبدیل دادن آن به برق است. دویمش این نیروی آفتاب را به گرمی تبدیل دادن. یکم این ما میتوانیم برای چخیل گفتیم برای کامرای مشاهدوی یا که پریبارهایی که روشنیدهی است یا تلویزیون خالدینی که رو استفاده بریم برای گرم کردن آب ما تن استفاده اگر بریم طلباتی تن این 2 کیلووات است، یعنی پانل های زیاد طلب میکنند. برای این با ما خوب است استفاده بریم آب گرم کنک های آفتابی. آب گرم کنک های آفتابی از جهتی مبلغ باشد آن ارزان تر است و کوفیشنت فایده نوکیش زیادتر است. یعنی برای که 100 لیتر آب رو ما گرم کنیم اگر با پانل های آفتابی استفاده بریم ما مبلغ زیادی صرف میکنیم. آب گرم کنک های آفتابی باشد 2-3 مرتبه ارزانتر به ما میافتد. شما درباره اینجا خالدین تلویزیون گفتیم و آب گرم کنی گفتیم، یک مشکلی دیگه هم وجود دارد. ما وقتی که در شهر میبینیم سیستم های مرکزی آب تقسیم کنی است، یعنی اون میباید به خونه ما و اون داخلی ترمیکس هم میشود و اون خودش دیگر میرود. ولی در دهات هست اویله هایی که مثلا چاه میکنن و با واسطه نساس اون آب را میگیرن که مثلا از چشمه میارن نساس ها. در این حالت هم انرژی آفتابی میتواند به اهالی کمک کرده باشه که اقتدارش میرسد به این گونه کارها؟ بله، حاضر در بازارهای ما دستگاه های آفتابی هستند که پورا برای تامین نمودن آب از چاه‌ها یا که دریاهای مسافه های درازی که هستند دسترس هستند در بازارها. شما پورا میتوانید این دستگاه ها را استفاده برین. آن نه تنها مسافه کوتاه بلکه تا مسافه تا 1 کیلومتر آب رو یاری کردن میتواند این دستگاه های آفتابی آبی. درباره آب زیاد حرف زدیم، شاید بیننده در ذهنش سوال پیدا شد که به جز گرم کردن آب برای کمک به زنان چه چیزها میتواند در عائله و در زندگی هر روزه مردم چه تغییراتهایی را میتواند به وجود بیارد؟ یکم خواجگی دهات گیریم ما برای دسترس نمودن آبی گرم مردمی دهات چیکار میکند؟ برای آب گرم کردن هیزم میبیارن، هیزم رو علوب کرده و وقتی زیادی طلب میکند که آن رو تامین کند. دستگاه آب گرم کنک آفتابی باشد با ما از 100 لیتر سر میشد اگر بازارهای ما رو نگاه کنیم تا 500 لیتر. محدودیت ندارد برای که در بازارهای ما уже алакай هست این دستگاه ها از 100 تا چند قید لازم هست تامین میکند. شما وقتی که این دستگاه رو در خانه نصب میکنید شما پور را در دوام روز شما میدونید که همون مقداری آبی گرم دارید و همه وقت استفاده برید از آن آب. این چنین میتواند وقتی ما رو درباره تماشا کردن تلویزیون، تغییر کردن درس، استفاده از اینترنت هم بهتر کند. یعنی این انرژی آفتابی انرژی آفتابی تاثیر خود را بله وقتی که در دهات برق نباشد در آن حالت استفاده پانل های آفتابی چی با ما بهبودی میارد؟ وقتی که برق محدود می شود خیلی ما میدونیم بسیار ناحیه دوردست با برق تامین نیستند. در آن حالت آن اعضای آن عائله وقتی استفاده پانل های آفتابی کند آنها میتونند با بروقتی خواب نکنند کودک‌ها درس های خود رو به انجام رسونند و دسترسی به اطلاعات میشد. یعنی آن کودک های آن عائله میتونند تلویزیون اطلاعات گیرند یا که استفاده شبکه ها برای تیار کردن درس خیلی تاثیر خوب میرسوند. یعنی بسیار جنبه های مثبت زیاد دارد استفاده از انرژی آفتابی. آیا روشنایی آفتاب میتواند خطرهایی که از استفاده شمع، چراغ کریسینی یا آتش در روزگار با وجود میآیند کم کند این خطرها را؟ چون بسیار سوختارها از همینجا سر میزند. در دهات اگر معمولا اهمیت دیم از چراغ میافتد یا استفاده نادرست یا هم سوزشواری یا همین خطرها زیاد است. این میتواند که همین خطرها را کم کند یا کاملا از بین ببرد؟ همین گونه احتمالیت دارد انرژی آفتابی؟
бале, энергияи офтобӣ таъсири зиёди бехатариро таъмин мекунад. Чӣ хеле мо медонем, таҷҳизотҳо аллакай аз ҷиҳати бехатарӣ бехатартар аст, яъне онҳо бо рӯйпӯшҳои махсус таъмин ҳастанд ва кӯдакҳо дар он зарар дида наметавонанд. То есть ток намезанад ток, кӯдакон. барқ он кӯдакҳо Зарар таъсир намерасонад, намерасонад. зарар намерасонад. барои равшандиҳии хона гирем оила, вақт ҳангоми набудани барқ шамъро истифода баранд агар мардум, ҳар як оила кӯдак дорад ва на ҳама вақт дар зери назорат ҳастанд кӯдакҳо. Вақте ки мо шамъро истифода мебарем, дар ин ҳолат метавонад кӯдак рафта бозӣ кунада нохуш дасташро месӯзонад ё ки меафтонад, ягон сар задани оташ ба вуҷуд меояд. ҳангоме ки панелҳои офтобӣ истифода мебаранд, дастгоҳҳои ҳозиразамон онҳо пурра ба бехатарӣ ҷавобгӯ ҳастанд. Яъне кӯдакҳо онро вақти дар хона насб мекунед, корпуси онҳо пурра ба бехатарӣ таъмин аст. Яъне вақти кӯдак дасти худро расонам, ягон барқ ё ки таъсири худро намекунад. як чизи ҷолиб гуфтед, дар калимаи бехатарӣ зиёд истифода кардед. Мегӯянд ки аз расиши ҳамун симҳо баъзан мешавад, дар диҳот мегӯянд расиш сим шуда як хона оташ гирифт. Ин масъала чӣ хел аст дар энергияи офтобӣ? Эҳтимол дорад ҳамин чизо дар энергияи офтобӣ, ҳамин панелҳое ки насб карда мешавад, ҳамун дастгоҳҳои энергияи офтобӣ бигӯем дурусттар аст? На танҳо дастгоҳҳои офтобӣ, бале ҳама дастгоҳҳое ки ҳозир уже истеҳсол мешаванд, аз ҷиҳати бехатарӣ ҳамун автоматҳо гӯем агар фаъол дар он насб шудааст. Яъне ки вақте ки ҳамун барқ бо ҳамдигар замиканӣ мегӯем, чӣ хел ки ҳамун шавад, расиши барқ ҳатман дастгоҳи офтобӣ хомӯш мекунад, то сигнал медиҳад ки ягон каротки замиканӣ шуд ё ки ягон чӣ шуд ва шумо рафта тугмачаҳое ҳаст ки аз сар онро ба истифода медиҳед. Ин ҷанбаҳошам ба инобат гирифта шудааст. Як саволи дигар, мо гуфтем ки ин хатара кам мекунад аз шамъу чароғҳои керосиниву дигар омилҳое ки дар рӯзгор вуҷуд дорад. оё худи ҳамин энергияи офтобӣ ва панелҳои он барои истифодабарандагон зарар дорад? Чун овозҳое ҳаст ки ино майдони магнитӣ эҷод мекунанд ва зарарҳо доранд ва метавонад ба узви хонавода, махсусан кӯдакон зарар дошта бошад. ин назари шумо дар ин мавзӯъ чӣ аст? Чун ин гуна овозҳо ҳаст дар ин мавзӯъ. бале, мардуми бекор бисёр овоза мекунад, лекин аз ҷиҳати илмӣ, аз ҷиҳати тадқиқотҳое ки бурда ҳастанд, ягон майда магнитҳои таъсири манфӣ мерасондагӣ надорад панелҳои. Чӣ хеле агар панелҳои офтобиро гирем, дар он истифода бурда шудааст кремние ки он ҳангоми таъсири нерӯи офтоб барқ истеҳсол мекунад. Онро мо ҷамъ карда ба энергияи доимӣ табдил медиҳем ва истифода мебарем. Яъне дар он ҷо магнитни поле умуман мавҷуд шуда наметавонад. Магнитни поле ба вуҷуд намеояд. Ба вуҷуд намеояд. Агар худи нерӯи офтобро гирем, ба инсон таъсири хуб дорад. Яъне ки вақте ки зимистон мо хунук хӯрда хона ба бисёр вақти худро сарф мекунем ё корхона ба офтобро кам мебинем, аммо вақт мо норасоии витамини D дорем ки он танҳо дар офтоб аст. Вақте ки мо дастгоҳҳои офтобиро истифода мебарем, ин ягон хел магнитни ё зараре надорад дар ин табдил додани нерӯи офтоб ба барқ. дар охир як чиз дигарам мехоҳам аз шумо бипурсам ки бисёрҳо шояд ҷанбаҳои пулӣ ина ба инобат мегиранд. ба ҷуз аз дар бораи пул агар ҳарф назанем, яъне аз назари ба буҷети хонавода, ба бигем буҷети хонавода манфиатовар буданаш бо чӣ манбаъҳои хуб дорад ҳамин технологияи офтобӣ барои хонаводаҳо, махсусан дар шароити Тоҷикистон ки 70% он дар кӯҳистон зиндагӣ мекунад, чӣ чизи хубо метавонад ба бор биёрад? Агар мо хоҷагӣ деҳота гирем, барое ки мешавад ки маърака доред, барои таъмин намудани барқ шумо чӣ бояд кард? Вақти барқ набошад, шумо движок истифода мебаред, дастгоҳе ки энергияи барқ метиҳад бо истифодаи ё бензин ё ки солярка. ин зиёни зиёде ба табиат мерасонад. Панелҳои офтобӣ бошад, умуман ягон хел зарар надорад ва ягон хел аз ҷиҳати партов бошад ба сифр
یعنی نول нол صفر аст, است. сифр аст. فرقی نداره انرژی افتاده. ягон намуди партовҳо ҳам надорад. Фақат аккумуляторҳое ки дар он истифода мебаранд, онро ҳатман бояд мо партовҳои махсус бурда диҳем, ки онро коркард кунад. ман аз кӯҳистон тоҷикистон ёдовар шудам, чун релеф аст, баландиҳо ва пастиҳо дорем, ин яъне ягон нақш надорад, дар тамоми нуқтаҳои Тоҷикистон ҳама метавонад аз ин истифода кунанд, яъне истисно вуҷуд надорад. Ҳамин хел? ҳа, ҳама ҷо ба истифода бурдан мумкин аст. Як минуси асосии панелҳои офтобӣ ин аст, ки вақти кӯҳистон ҳаст, ҳама вақт бояд як ҷой интихоб кунем, ки дар он ҷо нерӯи офтоб ҳама вақт бошад, яъне таи кӯҳ набошад. Аз ҳамин Нозукиҳоро ба инобат гирифтан дар кор. инобат гирифтан дар кор ва панелҳои офтобиро ҳама вақт бояд тарафи ҷануб кунем. Бисёриҳо агар забони оддӣ гирем, тарафи қибла мекунанд, ки саҳар биромад сразу офтоб расад. Нодуруст аст аз ҷиҳати насб кардани панелҳои офтобӣ. Ҳатман бояд бо мутахассисо муроҷиат кунанд, онҳо пурра метавонанд фаҳмонанд. Яъне вақте ки саҳар шумо тарафи ҷануб мекунед, аз офтоб мебирояду то бегоҳ шутоб ҳамун панелҳои офтобиро пурра бо офтоб таъмин кунад. Саломат бошед ва ташаккур, ки то ин муддат бо мо будед. Ҳамон гуна ки ёдовар шудем дар аввал, бинандаи гиромӣ, ин танҳо гап дар бораи технологияҳо нест, гап дар бораи истифодабарии технология ҳам нест, гап дар бораи он аст, ки мо дар бораи зиндагӣ ҳарф мезанем ва ин технологияҳои муосир зиндагии моро осон мекунанд. Ва умедворам, ки ба дарки ин мавзӯъ ҳарчи бештар мерасем ва маърифати худро дар самти шинохти технологияҳо боз ҳам беҳтару хубтар мекунем. Ёдам мешавам, ки шумо ин подкастро аз студияи Ёртеҷе шунавидед. Моро пайгирӣ бошед ва беҳтарин подкастҳо интизори шумоанд. Худо ёрӣ оваратон то барномаҳои дигар.